Ассалому алайкум бачаҳо. Срочно квартира фурӯшӣ дорем. Ки ва дар Кӯрбоша марҳамат кунед. Арзони бад мусодем. Срочно пул зарур, барои ҳамин нархо арзон шудагиай. Ҳатман нигоҳ кунед бачаҳо. Доми Кӯҳна Союзни рӯбарои боғи танка ба рӯбарои доми Бисумай. Ҳама тарафа локатсияш ба гап нест. Удобни ҷой. Бемалол бегони ҷои сайлгоҳи зур дорад. Рӯбарош парка ҳамин боғай. Касе ҳаридор боша марҳамат 400 000 нарх мондагӣ будем, нарх арзон кардем. 379 000 сомон нарх мемонем. Срочно и нархай 379 000 барои подписчикҳо успед кунед. И чорхонагай бачаҳо. Спални дора, спални калон дора, бо гостиница дора, спални дора, детский хона дора. Ҳама тарафа ҷои зурай. Мақсад касе омада як бор бинад, иншоалло мақбул мешавад. Ифорат аренда додан метавонед. Яъне аренда додан метавонед. И квартира агар харен аренда метавонед. Нигоҳ кунед, ҳама шароит дора. Масалан детский спални мана меҳмонхонаи калон дора, коридор дора, дета ҳоҷатхона, душ аден ҳардуш мобайнш зазади шидагӣ. Инами спалнишам зурай калона бачаҳо. Ҳама тарафа ҷои зурай. Ду балкон дора, як балкон калон дора, обши сета балкон дора. Ҷой ба гап нест. Сеюм этажай. Касе ҳаридор боша ҳаракат кунед бачаҳо. Тезтар монсодем барои подписчикҳо арзонак монсодем. 379 000 сомон барои подписчикҳо. Срочно ин нарх. Срочно успед кардед мегиретон иншоалло. Ҳама ҷош қоида бияй. Бемалол омада як бор бинетон. Форат аренда метавонед. Арендаторам ҳастай. Дар Кӯрбоша арендатор тайёр. Ё кунед. Инҷаш бо аден тапчан карагиай. Дисодина обши 4 хона иҷа. Ина балконай плюс бачаҳо. Балконай. Дисодин балконшам калон зурай. Балконошам теза калон дора. Полностью рӯзона бемал обтоб меғалта. Касе ҳаридор боша номеро ба тезтар ҳаракат кунед. Занг занед. Ин нарх барои подписчикҳо бачаҳо камтар ҳаракат кунед, ки тезтар ҳаракат кунед. Тезтар ҳаракат кунед, ки ай квартира намонед бо 379 000 сомон бачаҳо. Чорхонага квартира. И вариант беҳад варианти зур мебошад. И хеле варианти ёфтан қиин. Касе подписчик бошад, яда лайк монад, подписаться кардаги набошад, подписаться кунад. Хулас марҳамат кунед. Ҳаракат кунед, ки ин нарха бо ёфта наметавонед. Балконошо нигоҳ кунед. Дutta балкон дора. Ин тарафам балкон дора. Тарафи детский комната балкон дора. Дutta балкон дора. Бо сеюм балкон. Бачаҳо нигоҳ кунед. Ин тараф болода кухню, стадион, боғ, карусел, танка. Нигоҳ кунед. Инҷа чойхона медона ҳама. Ин тараф ҳайкал, сомонӣ. Ин ҳамин домай бачаҳо. Дома нигоҳ кунед бачаҳо. Дома. Ин ҳамин подъезд. Ин подъезд. Сеюм этаж. Нигоҳ кунед. Дут балкон дора. Обши инҷа 3 балкон дора бачаҳо. Дата иси нигоҳ кунед, ята уси нигоҳ кунед. 3 балкон дора, 3 хона. Касе ҳаридор бачаҳо марҳамат муроҷиат кунед. Доми зур. Ҳама тарафа ҷой локатсия гап нест. Шабона инҷа вахши бачаҳо инҷа ҳама омода бозӣ мекунанд. Локатсия зурай. Касе успед кард мегирад. 450 000 сомон нарх мондагиай. Боз камта дига муомилача дора. Ҳаракат кунед бачаҳо.